Ман ба шуморо ғулом нестам. 3 сол боз аст дар ҷога хобен. Ҷавоби маро деҳ. Келинҷон, сабр кун, баче. И худаш кияй? Ман дигар зиндагӣ намекунам. Ҷавоби маро диҳад, диҳад, диҳад. Ҷавобатро додам. Ин чӣ кор кардӣ? Хок бар сарам! Ту ба як бор намефаҳмӣ, а? Тамом, шеф. Барои ҳалли мушкиле ба назди ту омадам. Як дӯсте дорам бо номи Бахтиёр, табиби хуб аст. Яка, ман ӯра мешиносам, ман ӯра дар интернет дагим, я мошенникай. Чӣ хизмат кунам, дӯстам? Хостем, ки як бор ҳамонро медидӣ. Ин бемор камтар вазмиятара ҳолуш.